Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи мо Ҷадид Про. Дар видеои имрӯза мо ба шумо чӣ хел тайёр кардани ин гуна тексти зеборо нишон медиҳам. Барои ин мо истифода мебарем аз программаи KineMaster. Программаро кушода нови проект пахш мекунем. 16.0 мультимедиа. Выбираем фон чёрный, интихоб мекунем ва дарозии видеоро 10 сония интихоб мекунем. баъди муайян кардани дарозии видео, нишондиҳандаи вақтро ба 1 сония оварда слой пахш мекунем ва менависем текст. фарқ надорад. Ман дар ин ҷо номи каналро интихоб мекунам, менависам. шрифтро интихоб карда размерро калонтар мекунем. аз тексти аввал боз 1 сонияи дигар гузошта тексти дуюмро менависем. калон мекунем. шрифт интихоб мекунем. баъдан мебинем ки видеои мо чӣ гуна шудааст. дар ин ҷо давомнокии тексти дуюмро ба 9 сония оварда давомнокии тексти якумро бошад ба 8 сония меорем. дар болои тексти аввал як маротиба пахш карда аз настройки аниматсия интихоб мекунем сдвиг вправо ва суръаташро тақрибан 2 маротиба сустар мекунем. ба тексти дуюм ҳам ин гуна настройкаро қабул мекунем. фақат дар ин ҷо суръатро 1.5 маротиба суст мекунем. баъдан барои зеботар шуданаш ба ҳар ду текстҳо аз настройкаи без аниматсия затухание интихоб мекунем. аз охири тексти аввал 0.5 сония гузошта тексти дуюм ва чёрни фонро кӯтоҳ мекунем. бо ҳамин видеоро сохранид мекунем.
аз нав ба программа даромада нови проект пахш мекунем ва аз мултимедия барои худ дилхоҳ видеоро интихоб мекунед. баъди интихоби видео тугмаи слойро пахш карда аз мултимедия видеои пештар сахранид кардаи худро интихоб мекунем. размери видеоро калон мекунем ва дар болояш як маротиба пахш карда аз настройкаи блендинг мултиплайро интихоб мекунем. баъдан нишондиҳандаи вақтро ба охири силои текстамон оварда дар болои силои парчам буда як маротиба пахш карда онро кӯтоҳ мекунем. тугмаи аудиоро пахш карда мусиқии дилхоҳро интихоб мекунем. ва дар охир мо сохтем ана ҳамин гуна видеои номи канали худро. видеоро сахранид мекунем. дӯстони азиз, агар видеоро то ҳамин ҷо тамошо карда бошед, пас ба канали мо обуна шавед, лайк гузоред ва фикрҳои худро дар комментария нависед. ва раҳмат барои тамошоатон. дар паноҳи худо бошед.